дар як рӯзи нобарор октябри соли 2020 Андре Онана ба нохушие рӯбарӯ шуд, замоне ки дар хонаи худ зиндагии ором дошт. барои бартараф сохтани сардардӣ ӯ аз дорӯҳои табобатӣ истифода бурдан мехост, аммо дарак надошт ки аз як таблеткаи дору тамоми карьераи футболиаш вобастагӣ хоҳад дошт. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Андре Онана дар Камерун таваллуд шудааст ва аз академияи Самуэл Этоо ном бароварда буд. дар 14-солагӣ академияи Барселона ӯро харидорӣ кард ва давоми 5 сол то ба Нидерландравиаш он ҷо бозӣ мекард. дарвозабони камерунӣ бозиҳои олие дар дастаи асосии Нидерланд гузаронид ва соли 2016 ба ҳайати асосии Аякс шомил шуд. то соли 2021 он ҷо бозӣ мекард, замоне ки ӯро то анҷоми сол аз футбол маҳрум сохтанд. сабаби ин кор ҳамон доруи октябри соли 2020 хӯрдааш шудааст. аниқ карда гӯем аз дарди сар ӯ доруҳоро дуруст интихоб накардааст ва чизи хӯрдааш аслан барои занаш табибон тавсия дода буданд. таркиби он дору моддаҳоеро дошт ки аслан дар футбол истифода бурданашро иҷозат намедиҳанд. на танҳо дар футбол, балки дар дигар варзишҳо ҳам. Онана ҳам истисно набуд ва вазъи доштааш сабаби гузашт кардан аз ин амал шудан натавонист. иштибоҳ аст. баъди супурдани тести допинг ҳамон ҳафта ҳам худаш ва ҳам дӯстонаш ки солҳо ӯро мешинохтанд дар шок монданд. идоракунандаи даста Эдвин ван дер Сар худаш шахсан бори дигар ҳолатро тафтиш карданӣ буд. собиқ дарвозабони Аякс ҳатто ба хонаи Онана рафта муҳити онро аз назар гузаронидааст. баъдан дарк кард ки Онана чӣ хел иштибоҳан дигар доруро ба даст гирифтааст. лайтекол ба лазумик шабеҳӣ ҳам доранд. дизайни боло ва ҳам ҳатто таблеткаҳояшон ҳам якхеланд. ван дер Сар Онанаро дарк кард, аммо аз қарори ниҳоӣ Онана ба хулосае омад ки футбол бозии инсондӯстӣ нест. нороҳатӣ ва дилшикастагӣ дунболи Онана мегашт ва бо даста ҳам нофаҳмоиҳо ба миён омад. новобаста аз кӯшишҳои Аякс ва вазъиятро дарк кардани намояндагони УЕФА қарори ниҳоӣ иваз нашуд ва Онана як соли дароз ҳуқуқи баромад карданро надошт. барои Андре ин талаффути калон дар карьерааш буд ва дар чемпионати Нидерланду Лигаи чемпионҳо бозӣ кардан наметавонист. аз ҳама нуқтаи аламовараш он буд ки кишвари худро дар замини худашон намояндагӣ кардан наметавонист. зарбаи сахт барои Андре ҳамин чизҳо шуданд. карьераи ӯро ҳамон 40 мг дору тамоман иваз кард. худро аз одамон дур сохта буд, вале бо гузашти 4 моҳ додгоҳи варзишӣ аз Онана дастгирӣ карда 3 моҳ аз муҳлати ҷазоро кам сохт, яъне ки аз бани 12 моҳа 9 моҳ карданаш. акнун Онана фурсати баромад кардан дар Афгонро дорад ва дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳо ҳам метавонад бозӣ кунад. банд барои Онана таъсири манфӣ расонид, зеро Онана худро як шахси нолозим эҳсос карданро шурӯъ карда буд. ба гуфтаи футболбоз ҳамагон тавре муносибат мекарданд ки гӯё ягон дорувории бадтаринро истифода бурда бошад. Онана қайд мекунад ки бори дар Белгия полисҳо барои тафтиши ҳуҷҷатҳо муроҷиат карданд ва баъди дидани номаш ӯро дастгир карданд ки гӯё доруҳои мамнӯъ истифода мебурда бошад. мушкилиҳои оилавӣ ҳам зарари рӯҳӣ ба футболбоз расонидааст, аммо ӯ тасмим гирифт ки худаш исботи ҳолатро кунад. чизҳояшро ҷамъ оварда ба Испания сафар кард. шахсони зарурӣ ба монанди мураббӣ, диетолог, табиб ва дигаронро ҳам ҳамроҳаш гирифт. аз ҳама сару садоҳо худро дур сохта ба корҳои зарурӣ вақташро сарф карданро шурӯъ кард. одамоне ки ҳамроҳаш буданд кӯмаки калон карданд то Онана дар формаи беҳтарини худ боқӣ монад, ҳамон формае ки соли 2019 дошт. ӯ футболбози ночиз набуд, балки полуфиналисти Лигаи чемпионҳо ва финалисти Лигаи Аврупо. ба ҳамин хотир худро ба даст гирифта сӯи ҳамон қуллаҳо равона шуда истодааст. дар охир Онана ба мақсадаш ҳам расид. моҳи ноябр ӯ пурра ба даста шомил шуд ва аз ин чиз ҳам хушҳол гашт. ҳикояи бадтарин барои дарвозабони камерунӣ, вале ӯ худаш бо дастонаш охири қиссаро зебо сохт. агар навор ба шумо писанд омада бошад, лайки худро дареғ надоред ва пайгири канали Футбародарон бимонед.